тамошобинои шабакаи мо хеле ки мо ваъда додем, ина мо дар назди мадрасаи нав расидем. ина ман худам якум бор ҳай мадрасаи наздики солам яду бор дар суратову дар видеову дигар чизо дидем. накози ай пеш чӣ хел аз дӯстои азиз кане касое ки ранги ман якум бор диден кане нависем. мошаллоҳ и зебогия би бачаи хушругия би ҳар нафаре ки дар ин ҷамъ мехонад бигзор оянда барои миллат барои фарзандои тоҷик як муаллими хуб шаванд то ки бачаҳои тоҷик ба раҳои бад нараванд. аз ҳами хатмкунандаҳои ҳамин ҷа як дарсҳои хуб гиранд. баъди масҷид аст болотарда. мошаллоҳ хеле ҷои базиб. идаҷа метавонад ки як ҷое шавад ки туристҳо биёянд аз ин ҷа дидан кунанд аз зебогии ҳамин бино. бача ана иҷаш ай ҳама ҷои қизиқ будайку. наи дари даромадгоҳш. аҷоибот. кани тамошобинои азиз ку як баҳотие чӣ хел. хоб дар ин китоб навишта шудааст ки аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон 21 августи соли 2025 ба истифода дода шуд. гап нест сарбаланд бошанд пешвои миллат барои хизматошон. мо ҳамеша дуогӯ ҳастем ки фарзандои фарзонаи миллат ҳар касе ки барои мо хизмат мекунад ё барои мо ғамхор аст дар фикри пешравии миллати мо аст шабо хоб намеранд. худованд баракатиашона давлаташона азидам зиёд кунад. мо розӣ ҳастем ки ҳама хел мактабу ҳама хел биноҳои наву ҷойҳои кории нав барои мардуми мо кушода шудааст. мо розӣ ҳастем. беҳтарин аҷоибот. аз тамошош сер намешавӣ. ҳамитае ки ҳаво хунук аст, мо дар ин ҷа зиёд истода наметавонем. неки мошаллоҳ. баъд аз ин мадраса дар ин ҷа масҷиде ки иам яке аз зеботарин масҷидҳои дунё ва аз калонтарин масҷидҳо дар осиёи марказӣ агар хато накунам.